имрӯза подкасти навбатии мо дар бораи сустии мардонагӣ мебошад. худи эрекция чист? тарангшавӣ сахтӣ нараро мисли губка хуна худаш ба дар бораи сабабҳои ҳамин дисфунксияи эректилӣ мегуфтед. полноценный алоқаи ҷинсӣ кардан натавонад. домоди нав алоқаи ҷинсӣ кардагӣ не. солҳои тӯлонӣ азият мекашам а фишорбаландӣ. бемор алоқаи ҷинсӣ гузаронида наметавонад. узви мардонаро сунъӣ таранг мекунем. дар вақти трӯзӣ нишондодҳои мавқеи зидшуда рагҳои хун кушода мешаду ҳамон эректилии дисфунксия пеш аз алоқаи ҷинсӣ ин дору истеъмол мекунанд. сеюм линияи табобат ин охирон линия аст ки ҳамин чиз нахстар ва тезтар дар замони муосир ин хел саволот зиёд шуда истодаанд. бисёро андрология намедонанд. набудани эрексия аз синну сол вобастагиш ҳай меёфт. саволу ман ҷавоб медиҳам ки ҳар як сирре ки онҳо ба духтур мегӯянд ин махфӣ мебошад. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. имрӯза подкасти навбатии мо дар бораи сустии мардонагӣ мебошад. дар подкасти мо ҳузур доранд духтури дараҷаи олии аълочии тандурустӣ Камолов Ибодуллохон Иноятуллоевич ва духтури табиб уролог андролог Тоҳиров Ҷамшедҷон Тоҳирович. ман Шарипов Бовардин Фахриддинович сартабиби клиникаи Микролаб врач уролог андролог мебошам. устоди гиромиқадр хушомадед ба подкасти имрӯзаи мо. мегуфтед дар бораи худи эрекция чист аввал? албатта эрексия ин ба забони тоҷикӣ гӯем агар ин тарангшавӣ сахтӣ нараро мо эрексия мегӯем. эрексия ин сложный нейрососудистый процесс, который контролируется гормонами, мужской половой гормон мегӯянд. барои пайдо шудани барои ба вуҷуд омадани эрексия ин се компонентҳо иштирок мекунанд. ин нерв, сосудҳо ва гормонҳо. ҳозир мана муаллим гуфта гузаштан нейро сосудисти гуфта ҳамна ман мехостам инҷо гӯям ки асаб яъне майнаи сар сигнал мефисонад, баъди вай рагҳо кушода мешавад, худи олоти мар нарина мехе ки мисли губка хуна худаш ба мегирад ҷалб мекунад, сахт мешад, таранг мешад, яъне хун омданаш нағз мешаду бурафтанаш қиинтар мешад. аз ҳисоби ҳамун сахтӣ пайдо мешад. ин сахтӣ барои гузарондани алоқаи ҷинсӣ ҳамин эрексия мегӯяд. бале ҳозир бинандагони гиромӣ мо фаҳмидем ки эрексия чист. акнун дар бораи дисфунксияи эректилӣ гуфтанӣ ҳастем. дисфунксия ин калимаи лотинӣ мебошад. ди ин нарушение, функсия вазифа, яъне вайрон шудани вазифаи эрексия мебошад. акнун дар ин ҷо устод дар бораи дисфунксияи эректилӣ яъне сустии мардонагӣ мегуфтед. пеш аз он ки ман ба шумоён ҳамин сабабҳои пайдоиши дисфунксияи эректилӣ ё сустии мардонаро гуфта гузарам, агар мо ба статистика рӯй оварем, дар ҷаҳон шумораи гирифтори бемории дисфунксияи эректилӣ ё сустии мардона 150 миллионро ташкил медиҳад ва шахсони синни солашон аз 30 то 70 сола бошад ба гирифтори ҳамин беморӣ 52%-ро ишғол менамояд. бале устод статистикаи хеле зиёд мебошад. дисфунксияи эректилӣ ин беморие мебошад ки на танҳо мард балки ҳамсари бемор занро ҳам ба беморӣ оварда месояд. ин яъне психически травма мешаванд. устод дар бораи сабабҳои ҳамин дисфунксияи эректилӣ мегуфтед. сабабҳои ин дисфунксияи эректилӣ хеле бисёранд. мо кай ба бемор ташхис гузошта метавонем ки ин дисфунксияи эректилӣ дорад ё не. агар бемор муддати 3 моҳ бо ҳамсараш алоқаи ҷинсӣ полноценный алоқаи ҷинсӣ карда натавонад, он вақт мо ташхис гузорӣ мекунем ки дар бемор дисфунксияи эректилӣ вуҷуд дорад. анакун барои сабабҳои ин беморӣ ду омилҳои калон аст. внешний фактор мегӯям, внутренний фактор мегӯям. омилҳои беморӣ инҳоанд: сигаракашӣ, доимо истеъмол намудани нӯшокҳои спиртӣ, маводҳои мухаддир, малоподвижни фақат ашхосоне ки корашон вобаста ба он нишастанд, ба варзиш машғул нашудан, авқотҳои серғизо ки дар вай авқотҳо витаминҳо, минералҳо вуҷуд надорад,
микроэлементҳо боз ба ин беморо бо вайҳое ки профессионалӣ мегӯям корҳояшон вобаста ма радиатсия мисол дар нурафшонӣ отоқҳои нурафшонӣ кор мекунанд рентген кабинет кор мекунанд лаборантҳо духтуро ки солҳои дур дароз кор кунанд анаминҳо гирифтор мешаванд ба дисфунксияи эректилии сустии мардина сони боз шахсони дар газозаправочный станция автозаправочный кор мекунанд корҳошон бисёртар ба вай краска мисол фабрикаҳои красителӣ кор мекунанд анилини краска буям таъсири манфӣ мерасонад ба омилҳои беруна акун омилҳои дарунава ин ҳама бемориҳои хроникӣ органикӣ мегӯем ин дохил мешаванд инҳои мо боз номбар карда метавонем ин гормоналное мегӯянд дуюм ин сосудистая нейрогенная психогенная сони манин бемориҳои бо медикаментозное мегӯянд сони ятрогенӣ мана ҳозир бемориҳои бисёр мана ин вай мисол манин бемориҳои таносули мардона гуфта гузарем манин бемориҳои ин касалиҳои вай пейронӣ қатшавӣ модарзоди нарра сони начаспидани найчи пешобравӣ модарзодӣ ина гипоспадия эписпадия мегӯянд бемориҳои хроникӣ ин простатити музмин везикулит задни уретрит эпидидимит варикоцели бемориҳо сони бемориҳои бо алоқаи ҷинсӣ ин гурӯҳ ташкил медиҳанд анакун бемориҳои бо гуфтам гормонали мо гуфта гузаштем ба ин беморӣ кадом ашхосон беморон дохил мешаванд ин бемории гипоганадизм ки дар хуни онҳо паст будани сатҳи тестостерон мебошад гормони мардона боз манин беморие ки гирифтори зоб мегӯянд эндемический зоб мегӯянд узловой зоб мегӯянд дар ин ҷо паст ва баландшавӣ гипотиреоз ва гиперпролактинемия ин беморие ки дар вақти мо рентген мекунем черепа турецкий седланда ин обхол гипофиза анамон гиперпролактинемия ина гурӯҳ ба инҳо касалои чӣ мешавад асони бемории диабети қанд ин гурӯҳҳои сустии мардина аз недостатки гармо мегӯянд боз манин нейрогенам хеле бемориҳои хронически асаб мегӯянд ба ин обхол сар майнаи сар ҳаром мағз майнаи сар касалҳои манин гуфтам мумкин эпилепсия касалҳои энсефалопатия рӯи энсефалопатия рассеяни склероз касалҳои паркинсон анамин беморо ин гурӯҳи нейрогени дохил мешавад сустии мардинава сони беморӣ бо як гурӯҳ ин психогени аз намуди бемориҳои ҳамун дисфунксияи эректилӣ бисёр 40%-ро ишғол мекунад ин психогени барои ки ин хеле ин беморо бисёр ҳозир ҷавононе ки синни солашон аз 25 то 45 ин ба ин беморӣ гирифтор мешаванд ин бемориҳо ки изтироб постоянно инонда депрессия ҳаст стресс ҳаст ҳама намудҳои неврозҳо ин ба гурӯҳи дохил мешаванд психогенива ҳама мӯл қаватимун сабабҳои эректилни дисфунксия мӯлаш психогенимдаст ҳозир бо мӯлтар шудагӣ проблемаҳои зиндагӣ нуқшаҳои оилавӣ камтар зиндагиҳо рӯз ба рӯз хе стресс мебиёрад ҳамунам эректилни дисфунксия сабаб мешавад бале дар ҳамин ҷо гуфтанӣ ҳастам ки як мисол оварданӣ ҳастам як бемори ман будан ба клиники микроваб муроҷиат кардам ба ман баъд аз тӯй домоти нав алоқаи ҷинсӣ кардагӣ не мебиён баъд аз тӯй якум шабона рӯз ба ҳаяҷон меафтанд стресс мандраж меафтанд мебиён духтур ки духтур ҳаме алоқаи ҷинсӣ нашудааст эрекция нест баъд анамнез суҳбат кардем фаҳмидем ки ин аз ҳисоби анатомически не органики не аз ҳисоби психически бемор депрессия фуромдан якбора баъд аз нашудан табобат кардем муоинаи равонӣ суҳбат кардем доруҳо додем
бемор дуруст шуда. درست شدن. من یعنی این سبب‌های پسیخگینی پسیخگینی زیاد شده زیاد در شده ایستاده است. مردم. اکنون میگذاریم سسودیستی. من این سسودیستی هم بیمارو خیلی زیاد شده ایستاده است. این دو نمود، هم ارتریالی میگوین هم وینگینی. سستی مردینه میگوین. ارتریالی کی و مخورد. این همه بیمارانی گرفتاری کسلی بیماری ایشمی دیل با. این بعد انفارکت میوکارد، استنوکاردیا، کاردیوسکلروز، آتریوسکلروز کسلای عموما همین رگ‌های خونگذار به گرفتار میشن. این مکانیزم پیدا شوی این چی؟ سطح خلسترین در خون این بیماران گرفتاری این کسلی‌ها زیاد است. بنابر همین این در اندوتلی سسودو عمده انمون بلاشکه خلسترین بلاشک تیار میشد. اینا میگوین که آتریوسکلریتیس کی بلاشکه کی گردش خونه سوس میکنه، بورید میکنه و بنابر همین اینم آورده میرساند به سستی مردینی. اینه میگویم که ارتریانی. بو وینگینیش است. وینگینیش این وسیع شوی گردش خونی مویه ها منی وریکت سیلی میگوین مالی تاز به راکوی وسیع پوچکو و بو مخورن. انمینه ما میگویم که وینگینی سستی مردینه. دیگر گروه کلونش، این گروه کلون اینه ما مدیکامنتوز دیگه میگویم که وقتای آخر خیلی بسیار این مدیکامنتوز رو با ما مراجعت میکنن. من این بیماری فشار بلندی سالهای طولانی داروی آنتی هیپرتنشنی قبول میکردن. بیماری یک من همین سن سالشان 52 بودن، همین نزد من به مراجعت کردن که ما و همه تفتیشات گذراندیم، همه شکایت‌های بیمار آنامنز گفته گذاشتیم. در وقتی آنامنز و یا گفتن که من سالهای طولانی اذیت میکشم فشار بلندی. فقط اینا سالهای دور دراز داروی آنتی هیپرتنشنی نمیخوردن. همین داروی آنتی هیپرتنشنی سانی دیگه ابسلیدی هم گذراندیم. بعدی تبابتایی که اینجا ما میکرالاب گذراندیم فشار بلندی و پاس شد. اما داروهای آنتی هیپرتنشنی کم استعمال بود کردن و با فیزیوتراپی با هر خیلی داروی پسیخوتراپی این آدم بعد تبابت انچه سیاد یافتن، بهتر شدن. باز دیگه دارو پسیخوتراپی دارو کار میفرماییم. من این پسیخوتراپی داروهای هم آورده میرساند به دیسفونکسیون اریکتیلی، نارکوتیسکی پرپاراتو، آنتی دپرسانتو، آنتی آلرژن ها و آنتی اندروژن ها. من این بسیارتر داروی آنتی اندروژن ها بسیار بیماری خاص به سرطان که من در انکولوژی بسیار هم بیمارو دور دراز همی داروی آنتی اندروژن میگیرن. اینها هم آورده میرساند به این میگوییم که ما با دارویی ها شدگی مدیکامنتوز. بنابر همین اکنون باز یاترگینیش است. یاترگینیش این همین که بعد از جراحی اپراسیون من سربه آبخلو عملیات میکنن، هرم مغز به جراحی میکنن، پروستات اکتمی پاپود و آبخل پروستات جراحی میکنن، بعد ادینوم اکتمیه. انامین ها آورده میرساند به این ما میگوییم که گروه یاترگینی. باز دیگر گروهش تشکیل میدهد این باز بیماری سرطان که دور دراز و لوچیوای تراپی میگیرن. در موقع زبروشینی پرسترانس و در موقع انمون تاس مالی تاس و موقع انمون تناسلی مردانه این هم آورده میرساند به انمون دیسفونکسی اریکتیلی.